ساعت 3 شب очама сахт ёд кардам. мехоҳам садошро бифаҳмам, то каме ҳам боша қалбам ором бигирад. чунки ягона садое ки бо шуниданаш қалби ҳар як фарзанд ором мегирад, ин садои модаре. ӯзи зангиш мезанам. мутаассифона телефони модар кор намекунад. ин дарди мара ҳама одамое мефаҳманд ки модарошон аз даст додагиянд. то вақте ки модаратон дар қайди ҳаётае, ба қадраш бирасед. ҳар чизе ки мега хоб бигем, чеҳраи мисли моҳша буса бизанед, дастои меҳрубонша чӣ қадаре ки метонем буса бизанед. чунки худои накарда худованд модара аз мо гирифт, дига барнамегардонад. дига болои сари мазораш мерему, зор зор гирья мекунем, санги мазорша буса мезанем, дига фоидамон надорад. дар зинда буданаш ба қадраш бирасед. ба худо қасам, баъде ки модар аз дунё мегзарад, бо як садое ки бачаҷон мега фарёдот мекунад, зор мешавад, фаде афсӯс дига намеёбад.